Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаатон сиҳату саломат ҳастед. рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. имрӯза влоги мо сар меша аз субҳона тайёр кардан. имрӯз завтракда мо оталаи сафедак тайёр кардем. кӯдакои ма беҳад хушрӯ мехӯранд ҳамин оталаи сафедака. марҳамат тамошо кунед тарзи тайёр карданаша. хай мо намегем ира чӣ хел тайёр мекунем, барое ки шумо аллакай ира метонед худон бисёри ҳамин кӯдакбуро тайёр мекунанд. кӯдакошонда кӯдакои ма шӯр намехӯранд. бисёри одамо вай бешакар мехӯранд, шӯрак када мехӯранд, лекин кӯдакои ма ранги манкай чӣ хел мепазем ширинак ам хел душа дӯст медоранд. анам хел тамошобинои азиз, оталаи мо тайёр шуд. камтарак намак меандозему, шакарша бисёртар меандозем ки ширинаки бамаза шавад. анам хел пузиркиё пайдо кардан гира аллакай тайёр шудагиай. ҳозир мекашем. биен ҳама каса завтрак мекунем. анаи саҳар мо биромадем барои садик рафта маслиҳат кардан. соат 8 саҳарай. мо фикр кардем ки саҳар кати мебиё зави душиш ки соатҳои 10-11 меомадай. барои биромадем я магазин мерем, баъд камтар хай бозӣ кунанд, баъд ябора баъд мерем. кани садик равем маслиҳат кунем, кани чӣ хели документҳо мегӯянд. мода чанд рӯзам хел борон тамоман кӯдакҳо набиромаданд. имрӯз камтар ҳаво хушрӯ кардай. кӯдакҳо бироем гуфтанд ябора бирем аз садик. ясмина чанд рӯз бера набиромадем? 10 рӯз. базиқ шуден? бача Еще пакет тоже дайте. харидомона мо фақат айвастошни базар мекунем. уҷода беҳад ҳам арзонай, ҳам тамоми чӣ ҳаст. як ябора крупни харид мекунем. ана ин магазинҳо ҳам қиматанд, ҳам барои кӯдакҳоро ягон чиз зарур мо намона ва дадашон корда бошанд, ҳамон вақт омада харид мекунем. кӯдакҳои ма аз саг метарсанд. инҷа сага дидиянд тамоман айҷушон намеҷинбанд. ҳама камега духтараки саги ман майдача иҳоли нав ивай чӣ мегӯянд саг бачаҳаки майдаакай натарсен биен ман меқапмуша кӯдакҳои ма метарсанд тамоман наздик намешаванд. ана тамошобинои азиз бинен дар площадка ғайри мо ягон кас нест. мактабхона ҳама мактаб, садикраво садик, корраво кор. фақат мо иҷа я бекорхуҷои хонашин я мо иҷада.
هر روز دیگه هم میریم بعد. هر روز دیگه هم خیلی میریم صدیق. انا тамошобини азиз, садик наздикак монда ду донболаи мо, лекин моро сёмка кардан намондан ба хотире ки агар ки хоҳем гуфт мисол влог карда партоен ютубу чӣ кати кор дошта бошем, фақат иҷа бояд ки анкета заполнят кунӣ. ҳамн духтараке ки анкета қабул мекард вай набуд. ана навистан додан мо дар документҳои дар. ана тамошобини азиз, мо дитсад биромадем. беҳад заведи шиш занаки хуб, муомилаи хуб кати. ҳайрон шуд, мегӯям се кӯдак ҳарсешай хелтан гуфтумҳо. ҳамин хел документ нависта дод ки бурда аввал учёдамонен гуфт, баъд шумо сета кӯдак дорен, дара очерети шумо мераса, иҷа камай аҳолиш. анас нилс ҳам ай кӯдако, полис ай кӯдако, ё ай оча ё ай дада бояд ки боша. документа перевод кунен гуфтан, митрискои ҳамашона ай худотона паспортотона, баъд бо миткарта кунен гуфтан. обши ҳамаш кати нависта додан. ана тамошобини азиз, омадем аку ба умеди садигра бимон. аллакай обед шудай, дига успед намекунем авқоти одор каданда. ана ҳозир мегирем сразу ҳамин ҷигаракора бирён мекунем. насиб бошад дарав тайёр мешавад. тамошо кунед хири видеома. подписатсия кардаги набошен, поёнака нигоҳ кунед, подписатсия нависага подписатсия кунен, класс монен, канали мора дастгирӣ кунен. ман ҷигарам хел тайёр мекунам. ами камтарак равған кати я и тарафу тараф то метимо, баъд камтар об меандозам, буғ меандозам, худша тоқа. аммо буғда чиққа ҷигар мулоими хушрӯ меша. и гӯштбирёнам ҳамин хел бирён мекунам. ана баъд помидору болгару пиёзу намак мекунам. аллакай вай ош қоқ шудагиай меандозам. беҳад ҷигар мулоими хушрӯ меша. ма дига об намеандозамша, ҳамин хел жард мекунам мондагиоша. ранги тушидбарӣ мешава. вай беҳад маззаш хушрӯ меша. пиёзаи худаш сок мебурора. анам хел тамошобинои азиз, рӯзи мо фақат ба нами пухтан. дар рӯз 2 бор 3 бор авқоти свежӣ мекунам. саҳарда агар тухму сметанавай хеле бихӯранд, обеди бега ҳатман авқоти свежӣ мекунам. марҳамат кунен. ана ҷигарбирёни моам қариб тайёр шуд. қариб не, аллакай тайёр шуд. ҳозир обед мекунем. ҳама каса мо дар иштиёи таом. тамошо кунен, давом шав. тамошобинои азиз, аллакай мо дар бегонӣ шуд. кӯдаку картошка бирён заказ кардам. наку бо насиб боша барои бегония тайёрӣ. биен тамошобинои азиз, ҳама каса ужин мекунем. марҳамат ба дастархони хоксоронаи мо. ҷа видеои мо ба охир мераса. боқӣ ҳама каса дар паноҳи худованди бузург бошед. то видеоҳои оянда.